8 июл маросими бошукӯҳи истиқболи президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаров дар майдони қасри миллат, ки ба хотири сафари давлатии меҳмони воломақом идона ороста шуда буд, баргузор гардид. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, президенти ҷумҳурии Қирғизистон муҳтарам Садир Жапаровро самимона истиқбол гирифта ба болои шоҳсуфаи фахрӣ даъват намуданд. ҷаноби олӣ, президенти ҷумҳурии Қирғизистон батальони қарории фахрӣ ба муносибати ташрифи давлатии шумо ба сарзамини ҷумҳурии Тоҷикистон сад ороста шуд. Командири батальони қарории фахрӣ подполковник Ашурзода. маросими истиқбол бо гузориши командири қароули фахрӣ ба меҳмони воломақом, садо додани сурудҳои миллии ду кишвар, гузаштан аз назди сафи қароули фахрӣ, арзи эҳтиром ба парчами давлатии Тоҷикистон. Салом! ва шиносоӣ бо ҳайъатҳои расмии дуҷониб ҷараён гирифта, бо қадамзании мутантан ва гузаштани ҷузу томҳои қароули фахрӣ аз назди сарони ду давлат анҷом ёфт. ҳамчунин ба ифтихори ташрифи давлатии президенти ҷумҳурии Қирғизистон аз тӯбхонаҳо 21 маротиба шилик паронда шуд.